ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, пеш аз оғози имрӯза видео ҳозир мехоҳам барои шумо як канали бонуи тоҷика пешниҳоди шумо кунам. ин хоҳараки мо дар бозори садовод дукон доранд. беҳад либосҳои нағз барои занҳои мо ҳаст. двойка сифатҳои хубанд ҳамашон. инчунин пастели билиёву дигар чизо метавонед ба каналшон даромада тамошо кунед. тез распродажа мегзаронанд ва муҳим аз ҳама он ки доставка ҳам дар тоҷикистон доранд, ҳам дар даруни русия ва ҳам дар узбекистон. марҳамат, агар дар кор бошад, чизе ки дар кор бошад, дар рӯи экран рақамош ҳастай. касе ки мехоҳад бо пурратар борошона тамошо кунанд. пас ма новаи каналшона, ссилкаи каналшона дар якум комментария закрипид мекунам. даромада тамошо кунед каналшона, подписатсия кунед ва салом расонед. хулас дӯстони азиз, анамиҷада ҳозир мехоҳам барои шумо анамин вайёра нишон диҳам. халато и аллакай бори мояй ира ма шумода пешниҳод кардастам. и боро аллакай дар тоҷикистонанд. дӯстони азиз, мо ҳам доставка дорем. дар рӯи экран рақамҳои шахсии ма ҳаст. ватсап марҳамат, анами халато ино вилвет бамбук ном дора. сабукакан ранги вилвет, ана ки дохилишдан хеле материали бамбукам ҳастай. то размери 58 размер дора. анами сетае ки мебинед, сетаи аввалаш. ино нархошон 180 сомон донада. касе опт мегира бо арзон мешава. ана инош бошад бамбукҳои ғавсакан. ино бошад нархошон 190 сомонӣ. марҳамат, дар кор бошад, нависед. ҳамино чанд сифат доранд. ин сифате ки айни замон ма шумода нишон метавам. нархошон 190 сомон донадай. то размери 54 инам дошт размер дора. бинед, бисёр халатои хушрӯй барои занакҳо. ва инчунин ҳозир мехоҳам барои шумо инаи халато, инаи 4тае ки ҳаст беғарза сиёҳ, 4та 150 сомия, то размери 52 доранд. ҳамашон почоошон катиян. и сиёҳе ки мебинед пума, и ғавсак, бамбуки ғавс, и 190 сомонаяй. хулас, анами хеле халатои новинка ҳастай. то охири видеоро тамошо кунед. бисёр чизои хуб ман мехоҳам шумода нишон диҳам. агар кадомеш ки дар кор бошад, дар рақамҳои ватсапи мо нависед. рақамҳои ватсап дар рӯи экран ҳастай. ма бо пурратар доставкаро мефаҳмонам. анами халатоям новинкаен дӯстони азиз. бинед чӣ хушрӯ. 250 сомонӣ буд яъне халато. бори нав вайш материалаш мрамор. аммо барашкара мрамор меган ҳозиро. ду ранг дора, дидед? ду ранги хушрӯ дора. марҳамат, размерҳо ё то 56 размер ҳаст. якташ сабзи баландтарак, якташ сабзи пасттарак размераш. остиношона нишон додам. ино бепочаян. ҳамхе ранги абая духтагияю, остинош тангтаракай. инчунин мехоҳам барои шумо наи двойкора нишон диҳам. ино то размери 52 доранд. дӯстони азиз, бамбукҳои печатноӣ меган инора материалошона. на марҳамат, ҳамаи ҳамино нархошон 150 сомонай. размерашон то 52 размер дора. хулас, бисёр двойкаҳои хушрӯ, халатои фасон, ҳамаш барои шумо дӯстони азиз. доставка дар дохили тоҷикистон дорем ва дар ҳамаи шаҳрҳои россия дорем. доставкаи мо тавассути почтая бора 3 ҳафта то 1 моҳа мерава. нархи доставка 10 кило бор 490 сомонай. марҳамат, иҷада бо инчунин ҳаст халатои анами хел тигр киртаян. инаиш халатая, дигариш киртаяй 160 сомон. ямин як кирташ бепочаяй. марҳамат, метавонед интихоб кунед. размерҳои ино то размери 54 ҳастай. ина бинед чӣ хушрӯ. ҳамаи ҳамино бори новинкаяй. баъд ана ин бошад трикотажай материалаш ай кирта. и то размери 52-54 дора. инам нархаш ҳамин 160 сомонай. бинед чӣ хушрӯа. и бо ваяй стилиш камакак евро стилай. остинош сиёҳ омадагиай, нигин дора. нигинои сваровски. ҳозир бо қисми болода бисёр чизо ҳастай ва ёрам нишон метиҳам.
кадомеш ки дар кор бошад чӣ хеле гуфтам шумо метавонед скриншот карда мада партоед мада сафкашам мефаҳмонам. аз ин кам мондагиай найдита болои сиёҳе ҳастай ва 160 сомониям кам мондагиай. ана баъд бамбукое ки мебинед анам гафринови ино ва 150 сомон размерои 52-54 доранд, поча катян калтаян. баъд бо 120 сомона дора размерои майдаян намине ки риментай миёношонда ино 120 сомонанд дӯстони азиз, вале то размери 52 размер ҳастай. марҳамат, ҳамаи ҳамино поча доранд. касоне ки мехоҳанд харидорӣ кардан дар WhatsApp суратча аз рӯи ами видео гирифта дар WhatsApp суратча партоед, ман шумода доставкара мефаҳмонам. инчунин дариҷа намхе ино материалшон ранги лёнан икртоҳо ина то размери 54 ҳастай. нархҳои ино 160 сомонай донада. ёдовар мешавам ки ҳамаи нархҳое ки ман айни замон шумода номбар кардам ҳамаи ҳамино нархи донаяй. касоне ки оптом гирифтан мехоҳанд ин нархҳо бо арзонтарак мешавад. хулас беҳтарин куртаҳо, беҳтарин новинкаҳо барои шумо метавонед ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед ва дар тӯли рӯз боз ҳам новинкаҳо меброяд, шумо унорам тамошо карда интихоб кунед. ана ин намуди дигар курта ҳастай, ино 170 сомон. бамбукои ғафси хушрӯвошайӣ ино бо ваёшам ҳастай, сифатҳои камакак дигар хелтаршам ҳастай, арзонтаракш. ҳозие ки дидед ин сифати беҳтариншай. набинед чанд ранг дорай куртаҳо.